дуруд бинандаи азиз, чанд рӯз пеш мақомоти Русия замимаи мобилии нав RUID-ро муаррифӣ карданд. тариқи он муҳоҷирон метавонанд пеш аз сафар худро ба қайд гузоранд ва чандин амалҳои дигарро иҷро кунанд. RUID чист ва чӣ тавр кор мекунад? Қадам ба қадам инро барои шумо мефаҳмонем. RUID ҳамонанди партави госуслугӣ буда барои хориҷиён пешбинӣ гардидааст. тариқи он шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд пеш аз вуруд ба Русия дархост гузоранд, худро ба қайди муҳоҷират гузоранд, патент ё суғуртаи тиббӣ бигиранд, бо корфармо созишномаи меҳнатӣ банданд, андоз ва пардохтҳои дигари ҳатмиро пардохт намоянд, аз хизматрасониҳои гуногуни давлатӣ истифода баранд ва аз муҳлати эътибори ҳуҷҷатҳои худ бохабар бошанд. яъне RUID профили рақамии шаҳрванди хориҷӣ аст. дар он тамоми маълумоти зарурӣ аз ҷумла нусхаи электронии ҳуҷҷатҳо маҳфузанд. ҳарчанд ҳадафи кори ин замима расман содда кардани раванди таҳияи ҳуҷҷатҳо ва дастрасии шаҳрвандони хориҷӣ ба хизматрасониҳои давлатӣ гуфта мешавад, баъзе коршиносон ба он назаранд, ки барнома барои шадидтар кардани назорат ва таъқиби шаҳрвандони хориҷӣ таҳия шудааст. ҳоло замима дар шакли озмоишӣ фаъолият дорад. аз ин рӯ истифода ва сабти ном дар он ихтиёрӣ гуфта мешавад. бо вуҷуди ин мақомоти Русия ба муҳоҷирон ба қавле тавсия медиҳанд, ки аз ин барнома истифода намоянд. замимаи RUID-ро метавон дар мағозаи барномаҳо аз ҷумла дар RUSTOR, дар Google Pay, дар Apple Gallery ва дар App Store боргирӣ намуд. агар шумо аллакай дар портали госуслуги сабти ном шуда бошед, бо RUID метавонед ки бо логин ва калидвожа яъне пароли он ворид шавед. агар дар госуслуги ҳуҷраи инфиродӣ надошта бошед, пас дар RUID мебояд сабти ном шуд. воқеан барнома бо 7 забон аз ҷумла забони тоҷикӣ дастрас буда, истифода баранда метавонад забони барояш қулайро интихоб кунад. аммо бояд гуфт, ки забони тоҷикии барнома мукаммал набуда, баъзе бахшҳо бо забони русӣ дастрасанд. пас аз интихоби забон тугмаи сабти номро пахш кунед. дар равзанаи кушодашуда агар рақами суғуртавии ҳисоби шахсӣ яъне SNILS дошта бошед, онро ишора кунед. агар не, сабти номро идома диҳед. SNILS-и шумо ба таври худкор таҳия мешавад. дар саҳифаҳои баъдӣ маълумоти шахсӣ, ному насаб, санаи таваллуд, силсила, рақами шиноснома ва санаи он, суроғаи почта электронӣ, ҷинс, кишвари таваллуд ва шаҳрвандиро ишора кунед. ҳангоми навиштани ному насаб бо диққат бошед. он бояд бо ҳарфҳои лотинӣ тарзе, ки дар шиноснома ишора шудааст, навишта шавад. дурустии маълумотро бори дигар тафтиш кунед ва барои идомаи сабти ном рамзи дар акс нишон дода шударо нависед. баъд аз ин ба почтаи электронии шумо мактуб барои тасдиқи сабти ном фиристода мешавад. ба почта гузашта тугмаи тасдиқ карданро пахш кунед ва ба замимаи RUID баргардед. барои анҷоми раванди сабти ном парол гузоред. диққат диҳед то паролатон қавӣ бошад, то нафаре утоқи шахсии шуморо рах накарда ба ҳуҷҷату маълумоти шахсиятон дастрасӣ пайдо накунад. пароли таҳия кардаатонро дар хотир доред, чун он барои аз дигар таҷҳизот ба утоқи шахсиятон ворид шудан лозим мешавад. пас аз ин барои ба замима ворид шудан низ рамз гузоред. бо ҳамин раванди сабти ном ба анҷом расид, вале шумо ҳоло ба ҳамаи хизматрасониҳо дастрасӣ надоред. барои дастрасӣ ба тамоми хизматрасониҳо маълумоти биометриро тасдиқ кардан лозим аст. барои ин ба Дилхоҳ бонки Русия муроҷиат карда, сурат, акси шиноснома ва сабти садоро дар низоми ягона боргузорӣ намоед. дар ҳамин ҷо метавонед, ки якбора дар портали госуслуги низ ҳуҷраи инфиродӣ кушоед. ба саҳифаҳои мо обуна шавед, то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед. то суҳбати дигар, комёбу муваффақ бошед.